дар шаҳри Пекини Ҷумҳурии Мардумии Чин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷиу-ҷитсуи бразилӣ баргузор гардид, ки дар он дар баробари мизбонон намояндагони кишварҳои Канада, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Британияи Кабир ва ҳамзамон Тоҷикистон ҳам ширкат намуданд. Меҳроҷ Камолов, донишҷӯи тоҷик, ҳам дар ин мусобиқа ширкат намуда соҳиби дастовардҳои арзанда гардид. Меҳроҷ Камолов хатмкунандаи факултаи лоиҳакашии Донишгоҳи техникии Пекин буда, дар баробари хониши аъло дар варзиш ҳам фаъол аст. Ӯ дар Тоҷикистон ба гӯштин машғул буд. Аз ин рӯ дар Пекин ҷиу-ҷитсу машқ кардан барояш мушкилӣ эҷод накард. Дар мусобиқаи мазкур Меҳроҷ дар навъи рақобатҳои бекемано дар вазни 74 килограмм медали тилло ва дар навъи бокемано дар вазни 76 килограмм боз ҳам медали тиллоро ба гардан овехт. Ин ҷавони бо маҳорат 25 соли охир дар мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ ширкат намуда зиёда аз 20 ҷоиза ба даст овардааст. Ӯ мегӯяд хеле шод аст ва мефахрад, ки ватани худро миёни халқиятҳои гуногун муаррифӣ менамояд.